ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Мо бузкашии ноҳияи шаҳристонро ба итмом расонидаву роҳ ба ҷониби водии Зарафшон гирифтем. Ногуфта намонад ки Афросиёб паҳлавон хоҳиш карданд ки аввалан мо муборакбод мекунем бо маррае ки карданд дар ин бозии бузкашӣ, ва дуюмин махсус шахсан худи Афросиёб паҳлавон хоҳиш карданд ки аз номашон таклиф карда бошем. бозии бузкашии деҳаи Яккахона воқеъ дар ҷамоати деҳоти Лоиқшералӣ, деҳаи Ғӯсар, маъмул бо номи Калхозчиён, санаи 9 феврали соли 2025, яъне пагоҳӣ ҳамаи шумо аспбозону аспдорони шаҳру деҳоти Панҷакен ва ноҳияи айнӣ то ба минтақаи деҳаи Урметан дар ҳамин майдон интизор ҳастанд. Пагоҳ биёед ба бозии бузкашӣ. Афросиёб паҳлавон, марра муборак. Мухлисони Афросиёбро дар зери комментария ман интизор ҳастам. Кани як ҳунаратона бинам ман. Табрикота.